бунёди неругоҳи барқи обии Рогун ва дар маҷмӯъ рушди соҳаи энергетика ба фаъолияти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зич вобаста аст. дар воқеъ ин сохтмони бузурге аст ба корзори нангу номус табдил ёфта муҳандисону сохтмончиён тамоми талоши худро ба он равона намуданд ки тамоми корҳои сохтмониро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. воқеан ҳам дар ин минтақаи сохтмонӣ корҳои сохтмонӣ бо ҷӯшу хуруш ва бо сифати баланд пеш рафта истодааст ки он на танҳо ба халқи тоҷик нуру рӯшноӣ медиҳад, балки барои боз ҳам беҳтар шудани вазъи иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат такони ҷиддӣ мебахшад. сохтмончиёни Рогун хуб медонанд ки бунёди ин иншоот зери назорати бевоситаи президенти мамлакат қарор дорад. аз ин рӯ бо ғайрати дучанд заҳмат мекашанд. коргарони баору номус ва қавииродаи Рогун ки аз уҳдаи ҳама гуна нақбканиҳои вазнин мебароянд ва корҳоро бо сифати баланду саривақт иҷро мекунанд. дар ин иншооти бузурги аср барои ба мақсад расидан тамоми нерӯ ва қобилияти кордонии хешро сарф карда дар вақти муайяншуда корҳои сохтмониро ба анҷом мерасонанд. ҳамин аст ки дар баромадгоҳи нақби опартои СС корҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони зираку кордон бо суръат пеш рафта истодаасту дар ин ҷо сохтмончиён дар ду баст шабонарӯзӣ кору фаъолият мебаранд. дар баромадгоҳи нақби опартои СС корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби ширкатҳои пудратии ватанию хориҷӣ идома доранд ки он тибқи нақша ба анҷом расонида мешавад. дар ин қитъаи сохтмонӣ корҳои бетонхобонӣ тибқи лоиҳа ҷараён дошта ҳамарӯза сохтмончиён ҳам талош ба он меварзанд ки корҳои бетониро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. ҳамзамон корҳои мустаҳкам намудани нишебиҳо, гузоштани анкерҳои ПНА ва АЖГ идома доранд. инчунин дар баробари дигар корҳои сохтмонӣ дар ин минтақа корҳои арматурбандӣ ҷараён дорад ки он аз рӯи лоиҳа 9100 тоннаро ташкил дода то кунун зиёда аз 6400 тоннаи он мувофиқи талаботҳои сохтмонӣ анҷом дода шудааст. бояд қайд кард ки сохтмони иншооти баромадгоҳи нақби опартои СС идома дошта сохтмончиён тамоми талошу нерӯи худро ба он равона намуданд ки то муҳлати муайян гашта корҳои сохтмониро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. бояд гуфт ки бо бунёди неругоҳи Рогун оғози боз як марҳилаи нави таърихии моро дар пеш аст ки имкониятҳои бештареро баҳри таҳкими рушди устувор фароҳам оварда халқро дар роҳи бунёдкорию созандагӣ рӯҳбаланд месозад. Рогун шаҳодати ҳамдилии пешвои миллат бо ҷомеа аст ки имрӯз муваффақиятро дар самти амалӣ намудани ҳадафҳои стратегӣ таъмин намуда истодааст. қобили зикр аст ки корҳои сохтмону васли таҷҳизот дар неругоҳ бо риояи стандартҳои байналмилалӣ ташхиси ҳамаҷониба аз ҷониби коршиносони баландихтисосу соҳибтаҷриба ва ҷалби ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон анҷом дода шуданд ва ин кор то анҷоми пурраи иншоот идома пайдо хоҳад кард. ҳамин аст ки корҳои сохтмонӣ дар толори мошинҳо бо суръат ҷараён дошта дар ин қитъа мутахассисону сохтмончиёни бо таҷриба ҷалб гардида онҳо тамоми нерӯи худро ба он равона намуданд ки ҳар як кори анҷомдодаашонро бо сифати баланд ба иҷро расонанд. нерӯгоҳи обии барқи Рогун яке аз нерӯгоҳои бузургтарин дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта барои ба сӯи истиқлолияти энергетикӣ як қадами бузург мебошад. мо кормандои соҳаи энергетикаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин ғамхориҳои роҳбари кишвар ҷаноби олии асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш менамоем ки ба обарон шахс сазовор бошем дар рафти корҳои васл насибкунии таҷҳизотҳои барқӣ корҳоро ба сифати баланд ба анҷом расонем ва дар оянда дар нерӯгоҳи обии барқӣ чӣ дар соҳаи энергетикаи ҷумҳурӣ саъю кӯшиши худро гузорем. дар умум истиқлолияти энергетикаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо кормандои соҳаи энергетика бисёр як қадами бузург аст. сохтмони нерӯгоҳ мо кӯшиш менамоем ки доимо корҳои басифат ба анҷом расонем. мактаби Рогун барои мо мактаби як ватандӯстӣ аст, як меҳанпарастӣ аст ки дар ин ҷо мардонавор омада хизмат менамоем, кор менамоем барои равшанӣ нур додани хонадони ҳар як хонадони мардуми тоҷик саъю кӯшиш менамоем.
корҳои бетонхобонӣ дар қисмати агрегати рақами 5 пурра ба анҷом расонида шудааст. Айни замон кратери мазкур барои интиқоли ротор ва статори генератор пурра омода мебошад. Дар майдончаи васлгарии толори мошинҳо васлу насби статори генератори рақами 5 идома дошта, қисми марказии ротор бо парраҳои он анҷом ёфта дар он диски тормозӣ васл карда шудааст. Дар майдончаи васлгарии сатҳи 974-600 васлу насби стерженҳои печакҳои статори генератор ба анҷом расонида шудаанд. гузоштани калоткаҳои изолясионии стерженҳо аз боло ва поёни печакҳои статор ба миқдори 864 дона анҷом ёфтааст. дар майдончаи муваққатии толори мошинҳо крестовинаи поёнӣ бо такягоҳҳои тормозӣ ва элементҳои иловагии он васлу насб шуда ба кратери агрегати рақами 5 интиқол ёфтааст. ҳамчунин дар майдончаи муваққатии сатҳи 967 ҷамъоварии калонҳаҷми крестовинаи болоӣ ва маслованнаи подпианик ба анҷом расидааст ки сифати ин корҳои анҷом ёфта аз ҷониби мутахассисони кордону ботаҷриба назорат карда мешавад. чуноне ки шумо мебинед мо ҳозир дар агрегати 5 қарор дорем ва дар ин ҷо корҳои бетонхобонӣ пурра ба анҷом расонида шудааст ва ротори 5 агрегат васл насб гардидааст ва корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар агрегати 4 давом дода истодаанд. воқеан неругоҳи Рогун барои ҳамаи ширкатҳои ватанӣ мактаби бисёр нодир буда, ҳазорон нафар мутахассисони соҳибтаҷрибаи тоҷикро ба бозори байналмилалии сохтмонӣ иншооти гидроэнергетикӣ омода карда истодааст ки инро худи сохтмончиён ҳам зимни ҳар баромади худ таъкид месозанд. касе ки дар Рогун кор мекунад вай ояндаи ӯ бузург мебошад, метавонад ки бо оянда шогирдои бисёр тарбия кунад барои он ки ин як тамоми намуди корҳо дар ин ҷо омӯхтан мумкин аст. қобили зикр аст ки бунёди ин неругоҳ аз ҳар шахсе ки дар он иштирок мекунад пеш аз ҳама нақбканҳо ва умуман ҳамаи мутахассисону коргарон заҳмати сахт ва матонати зиёдро талаб мекунад, зеро бештари корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти бузурги аср дар зери замин анҷом дода мешаванд ки онҳо навобаста ба ин корҳои сохтмониро бо суръати баланд пеш мебаранд. воқеан ҳам дар зери замин анҷом додани корҳои сохтмониро метавон дар ҳар гӯшаву канори сохтмони неругоҳи барқи обии Рогун мушоҳида кард, аз ҷумла дар агрегати рақами 4, зеро дар ин агрегат корҳои нақбканӣ ва анкергузорӣ пурра ба анҷом расида, корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ давом дораду дар ҳаҷми 6505 метри куби бетонхобонӣ шудааст. ҳамзамон васлу насби оҳанфулӯзот оғоз гардида дар ҳаҷми 356 тонна оҳанфулӯзот васлу насб гардидааст. ҳаффории шахтаи насосҳои обкаш пурра ба итмом расида, корҳои бетонхобонӣ тибқи нақша идома доранд. айни замон дар ҳаҷми 6197 метри куби бетонхобонӣ анҷом ёфтааст. маврид ба зикри хос аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар маросими оғози кори агрегати якуми неругоҳи барқи обии Рогун зикр карданд ки неругоҳи мазкур на танҳо имрӯз, ҳамчунин дар оянда низ мояи ифтихори ҳар як фарди ватан, сарчашмаи ватандӯстиву ватанпарастӣ ва сарбаландии мардуми тоҷик хоҳад буд. сарвари давлат дар ин маврид иброз доштанд ки баъди гузашти айём мову фарзандонамон бо ифтихор хоҳем гуфт ки неругоҳи Рогун ин кохи бузурги нури миллатро мо бо заҳмати худамон, яъне бо саю талоши халқи бузургворамон ва бо ҳамкории беҳтарин мутахассисони кишварҳои дунё бунёд кардем. Рогун баъди пурра ба кор даромадани он боргоҳи бузурги нуру гармӣ мешавад. орзуи чандинсолаи миллати тамаддунсози мо амалӣ мегардад ва кулли нияту нақшаҳои мардуми шарифи тоҷик ба воқеият табдил меёбанд.